بعداً در جراحی وارد میشویم. این دستگاه آمریکایی است. دولت‌های ترقی کرده با همین دستگاه جراحی‌هاشون رو به انجام می‌رسونند. از جمله ما هم با همین دستگاه جراحی خود رو به انجام می‌رسونیم. салому алейкум дӯстони азиз, бо шумо духтур Умар Азизов аст ва чихеле ки ман пеш ба шумо ваъда карда будам, баъзе вақт дар бораи баъзе беморхонаҳои Тоҷикистон ба шумо навор карда пешниҳод мекунам. Имрӯз мехоҳам дар бораи яке аз беморхонаҳое ки дар ҳақиқат ман метавонам ки ба шумо бо дили пур тавсия диҳам, мехоҳам дар бораи он суҳбат кунам. Номи беморхона Сафо аст ва дар шаҳри Турсунзода қарор дорад. Мақсади навор кардан дар бораи ин беморхона дар он аст ки чихеле ки фаҳмонда будам, баъзе беморхонаҳое мешаванд ки айнан гӯем ки арзанда ҳастанд ки онҳоро мо ба шумо тавсия диҳем, чунки дар ин беморхона баъзе бемориҳоеро табобат мекунанд бо роҳҳои нав, бо усулҳои нав ки мо дар Аврупо ҳам ҳамин усулҳоро истифода мекунем. Масалан гирем баъзе бемориҳоро бо роҳи лапароскопӣ ҷарроҳӣ мекунанд. Роҳи лапароскопӣ гуфта як роҳе аст, роҳи бениҳоят хуб, яъне бо истифодаи дастгоҳҳои нав пеш агар гирем масалан ҷарроҳие мешуд ки дар талхадон масалан гирифтани талхадон бошад, як буриши бениҳоят калон мешуд зери қабулға, айни ҳол бошад бо роҳи лапароскопӣ ҳамаги якчанд сурохӣ мешавад ва дар бадани шумо ягон гӯем ки ба қавли ба забони русӣ ягон шрам намешавад. Биёед мо бо директори ин беморхона суҳбат мекунем ва мефаҳмем ки дар ин беморхона бо кадом роҳҳо бемориҳоро табобат мекунанд, ин беморхона аз кадом қисмҳо иборат аст. Бояд гуфт ки қисми терапевтӣ низ дорад ғайри ҷарроҳӣ ва агар ки ҳар касе ки имконияти рафтан дорад метавонад дар он ҷо рафта яъне ки табобат гирад. Ва шумо бояд донед ки мо баъзе вақт ҳамин гуна наворҳоро аз беморхонаҳое ки дар ҳақиқат арзанда ҳастанд ки мо ба шумо онҳоро пешниҳод кунем, баъзе наворҳо мисли ҳамин навор мешаванд. салому алейкум дӯстони азиз, ман Ҳасанов Соиб Мингоевич сардори маркази ташхиси табобатӣ Сафо мебошам дар шаҳри Турсунзода. Маркази мо аз ду қисми иборат аст: хирургический и терапевтический. Қисми хирургический таҷҳизотҳои нави ҳозиразамона таъмин карда шудааст. Мо бо ин таҷҳизотҳои нави ҳозиразамона ҷарроҳиеро ки ба анҷом мерасонем, ҷарроҳие ки санги талхадон, кистаи ковуки ишкам, кистаи коси хурд, миёмаи бачадон ва грижои чураи қадкашак, чураи нофро ба анҷом мерасонем. ин ҷарроҳие ки гузаронида мешавад ҳамаш бо усули ҳозиразамонаи лапароскопӣ гузаронида мешавад. ғайр аз ҷарроҳии лапароскопӣ мо ҷарроҳие ки традитсионӣ гузаронида мешавад, ҷарроҳие ки варикозни расширение вен нижней конечности мегузаронем, ҷарроҳие ки дар рудаи рост мешаванд, геморрой, свиш, парапрактит гузаронида мешавад. дар ин ҷо ғайр аз мо осебшинос ҳам ҷарроҳӣ мегузаронад, ҷарроҳие ки артроскопӣ бо усули нави ҳозиразамона мегузаронад. қисми терапевтический мо бемориҳои чунин бемориҳоро табобат мекунем: бемориҳои асаб, бемориҳои касалиҳои дарунӣ, бемориҳои роҳи нафас, бемориҳои қалб, бемориҳои сутунмоҳра ва буғумое ки артроз, артрит, чунин бемориҳоро табобат мекунем. акнун биёед ман шуморо бо беморхона шинос кунам. шунидан кай бувад монанди дидан. ин ҳол мо дар ошонаи якум қарор дорем. дар ошонаи якум мо ҳуҷраи ҷарроҳӣ дорем. марҳамат, биёед тамошо мекунем. ин оператсиони блоки мо аст. ҷарроҳии худро дар ҳамин ҷо мегузаронем. биёед мебинем. дар ин ҷо мо дастро мешӯем, антисептик маҳлули антисептик қатъи дастора обработка мекунем. баъдан дар ҷарроҳӣ ворид мешавем. утоқи ҷарроҳӣ мо аз бисёртар ҷарроҳии мо бо усули нави технология лапароскопӣ эндоҷарроҳиҳо гузаронида мешавад. ҷарроҳие ки хайсектомия, дар талхадон санг бошад, талхадона удалид мекунем. баъдан кистои тухмдон, миёма дошта бошанд. баъд ҷарроҳие ки чураи нов, чураҳое ки девори пеши шикамро мо ба ёрии ҳамин аппарат
ба анҷом мерасонем. Ин дастгоҳ дастгоҳи амрикоӣ аст. Мо ба ин дастгоҳ чанд намуди ҷароиҳоро ба анҷом мерасонем. давлатҳои тараққикарда ба ҳамин дастгоҳ ҷароиҳошонро ба анҷом мерасонанд. аз ҷумла мо ҳам ба ҳамин дастгоҳ ҷароиҳои худро ба анҷом мерасонем. намедонам барои чӣ дар байни мардум онро бо роҳи лазерӣ мегӯянд. дар он ҷо лазер истифода бурда намешавад. фақат ин таҷҳизоте аст ки камераро дорад ва бо истифода бо якчанд суроხи дар девораи пеши шикам мешавад ки дохили шикам шуд ва гӯем ки баъзе бемориҳоро табобат кард. я масалан гирем агар ки санг дар талхадонро пеш барои оне ки мо ҷарроҳӣ кунем як бурише мешуд ки зери қабурға бенёяд буриши калон буд, якчанд хун зиёд мерафт, яъне бемор муддати дароз дар беморхона мемонд. акнун бошад пас аз якчанд рӯз беморро мо ба хонаи худ ҷавоб медиҳем, чунки ҳамагӣ якчанд суроხӣ мешавад, хун бенёяд кам меравад. баъд аз анҷоми ҷарроҳӣ мо беморро ва утоқи эҳёгарӣ ворид менамоем. марҳамат ҳуҷраи эҳёгарӣ. мо кислород дорем. дар ин ҷо як кардиомонитор дорем, оксигенератор дорем. марҳамат эҳтиёҷ бошад ба беморон подключа мекунем. баъд аз ҷарроҳӣ мо бемор ба худ омад. мо палатое ки беморро хоб мекардагӣ ҷойҳо дорем. бемор ба худ омадана дар ҳуҷраи эҳёгар мешавад. баъди худ омадан палатои худашон мегузаранд. дар ошунаи дуюм мо қабулгоҳ дорем. беморон дар қабулгоҳ муроҷиат мекунанд. баъдан дар дарун ворид мешаванд. дар дарун мо ҳуҷраи осебшинос дорем, ҳуҷраи хирург, ҷарроҳ, ҳуҷраи утрасадо дорем. баъд ҳуҷраи гинеколог ҳам дорем. айни ҳол мо дар терапия қарор дорем. терапияи мо чӣ шароиту чӣ хизматрасониҳо дорад ба шумо нишон медиҳем. терапияи мо аз ду ошона иборат аст. айни ҳол мо дар якум ошона қарор дорем. якум ошонаи мо фаъолияташ лаборатория, терапия ва гинекология, қисман ултрасадоам дорем. лабораторияи мо таҷҳизотҳои нав дорем. гемоанализатор дорем, микроскопи электроникӣ дорем. аппарати таҳлили биохимиявии хунро мебинам. акнун мо дар дуюм ошона қарор дорем. дуюм ошонаи мо аз ҳуҷраҳо ва физкабинет иборат мешавад. мо дар дуюм ошона 20 ҷои хоб дорем. дар ҳуҷраи физиотерапия мо хизматрасониҳое ки электрофорез, УВЧ, СВТ, дарсанвал, УЗТ, магнит, вибромассаж, витяжной аппарат дорем.
ما حاضر در حجره استراحتی قرار داریم. دوستان عزیز، شما با بیمارخانه ما شناس شدید. بیمارخانه ما در شهر ترسنزاده قرار دارد. تلفن های بیمارخانه در نوار هستند. بیاین ما به شما به صفت اعلی خدمت رسانی رو میرسونیم. دوستان عزیز، در اینجا نوار به انجام میرسد. فکر میکنم همون معلومات پره که به شما لازم بود به شما رسانیده توانستیم. هر نفری که خواهش دارد، هر نفری که میتواند که به این بیمارخانه آمده توبه گیرد، میتوانید مرحمت بیاید و از خدمت رسانی های بیمارخانه استفاده برید. و باید گفت که هر نفری که در دیگر دولت‌ها نیز قرار دارید، میتوانید با خویش تباری نزدیکی که در تاجیکستان زندگی میکنن، اونها هم اگر همین گونه بیماری‌ها رو داشته باشند، میتوانید با اونها مصلحت بگیرید تا به این بیمارخانه بیان و با صفت اعلی تبابت گیرند. خب خداوند هیچگاه بیمار نشوید. خیر دوستان عزیز.